25 июн президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар деҳаи умараки деҳоти қалъаи хумби ноҳияи дарвоз комплекси агросаноатии фермаи чорвопарварӣ аз ҷумла бузи ширдеҳ, харгӯшпарварӣ ва коргоҳи коркарди маҳсулоти шириро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. Комплекси агросаноатӣ аз ҷониби соҳибкорони ватандӯст дар заминаи ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди парки инноватсионии саноатию технологияи ноҳияи дарвоз дар масоҳати 0.5 гектар бунёд гардидааст. арзиши лоиҳавии комплекси агросаноатӣ 4 миллиону 500 ҳазор сомониро ташкил медиҳад. Президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон нахуст фермаи бузи ширдеҳро мавриди истифода қарор доданд. иттилоъ дода шуд ки фермаи бузи ширдеҳ барои 140 сар пешбинӣ гардидааст. ҳоло дар фермаи мазкур 92 сар бузи ширдеҳ аз Беларус ва ноҳияи Зафарободи вилояти Суғд дастрас шуда парвариш меёбад. иқтидори фермаи мазкур 72 тонна шир дар як сол ва истеҳсоли маҳсулоти гӯштӣ мебошад. баробари ба фаъолият оғоз кардани он 10 сокини маҳаллӣ бо кор таъмин гардид. иншооте ки дар як муддати бисёр кӯтоҳ маҳдуд ҳам бунёд шуд ин иморат ва ҳам ин чорва кашонда оварда шуд ва ҳам корхонаи коркард сохта шуд ва он корхона ба кор даромад. аллакай шир истеҳсол мешавад ва ин шир коркард мешавад, панир мешавад, ҷурғот мешавад, қаймоқ мешавад, бастабандӣ мешавад ва ин чизи хуб дар ин минтақа як падидаи нав аст. мо интихоб кардем он бузи сафеде ки аст зоти заънинӣ аст, аз Швейтсария зоти Швейтсария аст, вале дар Русия мутобиқ шудааст. онам ҳозир овардем. он метавонад ки то 4-5 литр шир бидад. дар қисмати болои мо 5 километр як заминои васеъ ҳастанд, хеле заминои хубанд. бо назаргирии ин ки мо метавонем дар онҷа заминаи хӯроки чораро омода кардан, мо ина бунёд кардем дар инҷа. вақте ки дар ин чорадорӣ агар ки хӯроки чора аз худат истеҳсол накунӣ, агар ҳатто ҳамун консентрат камикор аз худ истеҳсол накунӣ, ӯ дар шир таъсир мекунад. баъд дигар ҳаме ки мардум бисёр чӣ мекунанд, мисол дар мавзӯи ҳамин моли шири моли майда, ин на фақат барои хӯрок як ғизо аст, ин даво аст. шири ҳамун бузи сафеде ки оли занин аст, ин агар тифл ӯро бихӯрад, ҳеҷ фарқи байни ӯ модараш нест. бибинед ки чӣ қадар тафовут аст агар ин корро мо бикунем. нияти мо ҳамин аст ки дар сеюм насл мо бояд коре бикунем ки ина аз ин сеюм наслша бигирему дар сеюм насл ӯ дигар ба ҳамин шароити мутобиқ мешавад. дигар ба ҳар беморию ба ҳар гармову сармо дигар он қадар мушкил пеш намеояд. фермаи бузи ширдеҳ бо таҷҳизоти технологии пешрафтаи инноватсионӣ муҷаҳҳаз гардидааст. таҷҳизоти технологии обу ғизодиҳӣ, профилактика ва тарбияи бадани чорво, тозакунии иншоот ва таҷҳизоти ширҷӯшӣ истеҳсоли Италия ва ҷумҳурии мардумии Чин мебошанд. ҳамзамон президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар комплекси агросаноатӣ аз раванди парвариши харгӯш дидан намуданд. мавриди зикр аст ки дар таркиби гӯшти харгӯш миқдори зиёди сафеда мавҷуд буда он болаззат ва парҳезӣ мебошад. дар фермаи мазкур 100 харгӯши зоти фаронсавии хикол аз ҷумҳурии Фаронса ворид гардидааст ки он зоти гӯштии сернасл мебошад. роҳандозии харгӯшпарварӣ дар комплекси агросаноатии мазкур дар доираи татбиқи барномаи рушди соҳаи харгӯшпарварӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2022-2026 амалӣ гардида, барои таъмини аҳолӣ бо гӯшти парҳезӣ ва густариш додани ин соҳаи сердаромади кишоварзӣ замина мегузорад. ҳоло мо дар ноҳияи Дарвоз дар фермаи Вамар Milk Farm қарор дорем ки инҷа широи бузӣ парвариш мекунанд. ғайр аз шири бузӣ боз мо тасмим гирифтем ки харгӯшпарвариро низ ба роҳ монем. аз Франсия мо 100 адад харгӯши зоти хикол ворид кардем ки бо мақсаде ки зиёд карда ба аҳолӣ тақсим кунем. ғайр аз хикол боз мо харгӯшҳои франсузки баранам овардем. франсузки баран барои он мегӯянд ки гӯшҳои вай харгӯшҳои хеле ғалтидагӣ аст, ба гӯспанд каме монанд аст. барои аз ҳамин сабаб вай франсузки баран мегӯяд. вай бо ҳам гӯшти асту бо ҳам зебо аст, ҳар ранга мешавад. бисёртар ба зоти гӯшти хикол аҳамият додем. ин зоти гӯшти аст дар як сол 6-7 маротиба насл медиҳад. дар як таваллуд карданаш аз 10 то 18 та таваллуд мекунад. лекин имконияти 10-12 та калон карданро дорад. вазни зиндааш 2,5 кило, 90 рӯзаш 3,5 килограмм мешавад. а гӯшт аз 1 килограмму 200 грамм то 2,2 гӯшт медиҳад. роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон доир ба ворид намудани зотҳои нави сермаҳсули харгӯш ба роҳ мондани технологияи интенсивии парвариши он ва зиёд кардани муоинаи қиматбаҳои харгӯш дар кишвар дастуру супоришҳо доданд. дар ҳамин мавзеъ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон коргоҳи коркарди маҳсулоти шириро
мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки коргоҳи коркарди маҳсулоти ширӣ ашёи хомро аз фермаи бузи ширдеҳи комплекси агросаноатӣ дастрас намуда номгӯи зиёди маҳсулот ба монанди панир, ҷурғот, сметана, шир, қаймоқро бо риояи талаботи стандартӣ ва сифати баланд истеҳсол менамояд. истеҳсоли панир аз шири буз дар асоси усулҳои итолиявӣ ба роҳ монда шудааст. тавре зикр гардид аз нигоҳи илми тиб истеъмоли шири буз ва маҳсулоти ширӣ аз он ба организми инсон манфиатбахш мебошад. дар коргоҳи мазкур 7 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кор таъмин гардиданд. комплекси агросаноатии фермаи чорвопарварӣ аз ҷумла бузи ширдеҳ, харгӯшпарварӣ ва коргоҳи коркарди маҳсулоти ширӣ бо мақсади таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва вусъатдиҳии шуғли пурмаҳсул ки аз стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 манша мегирад, бунёд гардида баҳри таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти хушсифати гӯштию ширӣ ва аз лиҳози экологӣ тоза фаъолият менамояд.